Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз ҳам дар бозори Корвонем барои шумо паплинои дубайский распродажа нишон медиҳем. Нархи иё 90 сомон. 90 сомони сангошон аҷиботай, норм задагиай 90 сомон. Ина марҳамат. Кадомида маъқул мешава. Доставка дорем тамоми ҷо. Ина марҳамат. Якта шумо да нишон медиҳем. Сангош қати ҳамаш 100%, 90 сомонӣ метонем ки бигирен. уже нарх кам хистистай, рӯз ба рӯз 5 сум 6 сум қимат шидистай. шумо метонем ки барвақтар чизотуна вибр карда бигирем. на каси сум дора мегира, захира мекуна, баъд фурӯхтан мегира. ина маълумат чизое ки не бо дига маркаш. ман барои сангош гузоштам ки сангош оригиналам. маълумат бинед. якта ман шумо нишон метавонам. инаё дига бо расвиткош, инаи гандимиш, инаи гули компютер, анаҷо бо нерхи кабутош ҳастам. нархи ҳамё ҳамаш 90 сомон. ина марҳамат. дубайский якм сорт ана, якм сорт дубайский якм сорт. ман шумо да якта нишон метавонам ки шумо расвиткош ҳам бибинед. ина марҳамат. расвиткош чизое ки шумо дидестем ҳамаям ё 90 сомон. ина сангош ҳам бибинед. сангош нормазагия бисёр ҷудо. инаи си сангаш нархи иё 90 сомон. марҳамат. чизе ки нами шумо дидесен 90 сомони. анаишам светиш аҷиб буда. свет инаиш ёш ҳоҷигӣ. сесангаи ҳоҷигиҳона, сесангаи ҳоҷиёна. ин чизое ки шумо дидесен пака ҳаста. ҳамаи ҳам чизое ки мебинед бо расветкош ҳастай. мисол ҳамин ранги мисол ҳамин кабучам ҳастай, зардшам ҳастай, сирхшам ҳастай. инаи свети дигараш. марҳамат. хушро тамошо кунем кадомаш маъқул мешава. ман сёмка кардистам ки шумо хушро бибинедшон скриншот карданда осонтон шава. ина марҳамат бинед. ҳамаям ё аҷибутан. ина иҷода бо кабутш ҳастай. ина гули кабут, ана гули компютер ниша бинем. чанха серанги фасона. ман медонам видео да чӣ хел меояд. не ки айпеш ба дараҷаи олиё серангам. ҳамаш серанги зурам. инаҷа айҷа сар мешава. нигаҳ кунед шумо вибртона бикунед. ҳар як кадомаш бо расветкаи хича дора. мисол ҳами зардшам ҳаста. инами гул ҳам зардчай, ҳам кабудчай, ҳам савзчай, ҳам зардчай. ҳамаи расветкаҳо пака ҳастай. шумо ёфта метавонед. лекин фақат шумо барвақттар гап занед чӣ баки инҷа аптовияи тамом шиданаш мумкинае. сразу тамом мешава, баъд дига расветкотона намеёбед. бояд дига ҷо шумо да нишон битам. инаи расветкои дига намудчай бо расветкои дига намудчай. наметавонед ки айёам скриншот кунем партои паплинои дубайский якм сорт санги дизайнерӣ. нархш 90 сомон. марҳамат. неҷода мо айдуртар мегирем. шумо маъқулотона метавонед ки скриншот кунем партои. иҷода зиёдаи 300 намуд гул ҳастай. гулошон 300 намуд ҳаст. метавонем шумо кадои маъқултона фақат вибр кунед партои. ин чизое ки шумо дидестед. як бор дига ман нишон метавонам. ҷалахай бо саҳар бо расветкои бисёртар меям. барои ҳамин метавонед ки шумо занг бизанед. касе ки дар канал обуна нестай, марҳамат обуна шавад. касе ки обуна шидагиай
марҳамат. Як лайк бимонед, ҳамида ба ёру дӯстотон тақсим кунед. боқи сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.